Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракот. Ҳамватанони азиз, умедворам ҳама каса хуб ва саломат ҳастон. Хитоби сахттарин ба Раҳмонови шайтони воқеӣ ва ба ҷавонмардони тоҷик. Нангу номуси мардиро бедор кунедон. Имрӯз дар Москав бо духтари тоҷик 16 нафар ҳамхобагӣ мешавад ба хотири 4 сум пули ҳаром. Нангу номуси мо куҷо шуд? Ҷавонмардии мо куҷо шуд? Як хеле мо дар сина мезанем, ки мо тоҷик гуфта. Субҳоналлоҳ. Ҳамватанони азиз, чӣ хеле ки ҳамаи шумо шоҳид ҳастед, он ки ин тӯдаи авбош бо сардории ин шайтони воқеӣ пирхуки пош ба лаби гур расида, акси ин лаънат кардаи Аллоҳо бардоштену кӯча ба кӯчаҳои Душанбе давида гаштен, хаёл мекунед, ки ин мурда бошад, хаёл мекунед, ки ин сагмур шуда бошад, ки гӯё ки даъвати артиш, яъне аскар ҷамъкунӣ ба поён расида бошад. 100% тамоми минтақаҳо гӯё ки аскар ҷамъ карда бошанду акнун облава нест гуфта худошонро сафед карда истоданд. Ҳамаатон шоҳид ҳастед. Ман навора нашр кардам, ки муаллимро, муаллиме ки фарзандои шуморо дарс медиҳад, зада зада ба артиш бурданд вайро, яъне ки хизмат кунад гуфта. Шахсе ки кӯдакҳои шуморо дарс медиҳад, диплом дорад, субҳоналлоҳ, навкарои ин модарбахатҳои модарфоҳишаи ҳаромзодӣ пирхук вай ҷавонро зада зада мебаранд, ки вай хизмат кунад гуфта. Субҳоналлоҳ. Ин чиро нишон медиҳад? Ин забони қирғизҳоро дароз карданро нишон медиҳад, ки фардо ин наворҳоро бинанд, мегӯянд, ки инҳо як лох буден, инҳо як беномусу бешараф буден, ки хизмат намераванд, инҳоро маҷбур зада зада ба хизмат мебаранд. Нигаҳ кунед, мо метавонем дароем, бо ҳама ҷое ғасб кунем, гирем. Дар таги ҳамон навор нависем, ки қирғизо при чём гуфта, ҷавоботонро гирен. Вақт аз оне ки як ҷавони тоҷикро навкарони ин муғули манғити ҳаромзода зада зада маҷбурӣ ба армия мебаранд, тамоми миллат, дигар миллатҳо фикр мекунанд, ки инҳо як беномусу бешарафтарин миллат будем, тоҷико, ки намехоҳанд раванд сарзаминашонро ҳифз кунанд, маҷбур зада зада хизмат мебаранд. Ин ана ҳамин қадар маънӣ дорад, ки шахсоне ки қирғизо при чём мегӯянд, ана ҳамина бояд шумо дарк кунед, ки забони онҳо дароз мешавад. Фардо онҳо метавонанд, ки ҳамла кунанд, боз як барбари тоҷик бехонумон шаваду ба қатл расанд. Ба ҳамин хотир бедор шаветон. Дар куҷо навистагӣ аст, ки муаллимро барию маҷбур кунӣ, ки ту бояд хизмат кунӣ? Боз вай бо ҳамон галстукаш қариб хафа карда куштен ин ҳаромзодаҳо. Бори дигар такрор мекунам, танҳо ин тӯдаи авбоши ҳаромзоди нотоҷики муғулу манғитро, инҳоро куз мемонӣ, баъд сарзаминату баъд мардуматро раҳо мекунӣ. Дигар ягон роҳи аз ин тӯдаи авбоши ҳаромзода халос шудан ман намебинам ва намешавад, ки инҳо ба гапи хуб раванду ба истеъфо инҳо раванд. Як бародар дорам, дар ҳамо Алфа кор мекунад. Вай ҳар 6 моҳ, ҳар 4 моҳ як бор дар тамос мебурояд, бо ман суҳбат мекунад. Аз наздик бо ҳамин ҳаромзодаҳои сабзебадаст суҳбат мекунад. Мегӯяд: «Акай Муҳаммад, вақт аз оне ки шумо мегӯед, ки мо инҳоро куз мемонем, инҳо қабат қабат гӯшт мегиранд». Ман гуфтам: «Э бародари азиз, инҳо нодуруст фаҳмидем куз мондани моро. Мо инҳоро ҳаргиз куз намемонем. Мо ранги инҳо таҷовузгари бачабози, яъне нармода нестем, ки мо инҳоро куз монем. Онҳо умедвор нашаванд, ки ин хел ҷавонмард мебиёду онҳоро куз мемонад. Ин иштибоҳи калон аст. Ман гуфтам, ки кузи мо мемондагӣ, мо инҳоя дум мемонем, дар кунашон ҳамун яроқҳое мезанему, дасти беле мезанему, аз даҳонашон кишида мегирем. Маъное ки ман куз мемонем мегӯям, ана ҳамин қадар маънӣ дорад. На ин ки онҳоро таҷовуз кардам, на ин ки онҳоро яъне ҳавлашона шинондам. Ҳамун бародар мегӯяд, ки қабат қабат гӯш мегиранд, ки кани як одами дигар пайдо шава, ҳамин хел гӯям, мо кайф кунем. Ана нигаҳ кунед, сабзе ба даст ояд. Ҳар рӯз бо ҳамоно суҳбат мекунад, дар таги фуки ҳамоно аст. Аллоҳ ҳифзаш кунад, дар ҳаққаш дуогӯем шери нара. Ба ҳамин хотир ман гуфтам, бародари азиз, онҳо иштибоҳ фаҳмида ин гапа, ки Муҳаммад Тағоев онҳои куз мемонад, ранге ки онҳо чӣ хел меранд, бачаҳои мардума фиреб мекунанду мебаранду, баъд фардо он бачаҳо ранги онҳо мешаванд. Баъд ана давида мегарданд, ки дигар бачаҳо бо онҳо хобу хез кунанд. Наузамбиллоҳ. Ман гуфтам, иштибоҳ кардем онҳо, ки онҳо дигар хел мана фаҳмидем. Мо онҳоро дасти белро бо Пирхуки Раҳмонов, автоматое ки бародарои Бадахшонро куштанд ва дигар ноҳияҳои чанд нафарҳое ба қатл расонданд, дар кунашон зада аз даҳонашон кашида мегирем. Эй ҳамватане, ки ту маро дидосӣ, ҳози манро, Муҳаммад Тағоев маро дидосӣ, ки имрӯз муаллимро зада зада бурданд, қариб кушта буданд, фардо навбати фарзанди ту мебиёяд. Бедор шав, бедор шав. Ин пирхуки ҳаромзода аз ҳад гузарон. Ин падарлаънати охи падари модар ба хато душмани мову шумо аст. Бояд бедор шаветон. Субҳоналлоҳ. Ҷавон мардои тоҷик, субҳоналлоҳ, дар Москва Фуд Сити гуфтаги ҷо будааст. Субҳоналлоҳ. Унҷои ман намедонам, ман Москав набудам ягон вақт. Бародаро дар тамос буром, мегӯянд, ки духтари тоҷик бо 16 нафар ҳам хобакӣ кард, ки 4 сум пул кор кунаду фарзандоша сер кунад. Ин ҳамааш аз пушти ҳамин модар ба хатои ҳаромзодӣ Пирхуки Раҳмонов, ки имрӯз 34 сол боз мардуми тоҷика дар бадару хок ба сару кӯча ба кӯча кард. Имрӯз навбати модару хоҳари тоҷик мераванд, ночор мемонанд, бо дигар миллатҳо ҳамхобагӣ мекунанду, яъне фарзандонам гурусна намонад гуфта, онҳоро нон медиҳанд. Ин хело барои одами ҷавонмард бад мерасад, ки субҳоналлоҳ, ҳамонҷа чандин нафар тоҷико мегӯяд, он бародар зиндагӣ мекунанд. Шумо нангу номус надорен, ки ҳамон модар ягон сум ҷамъ кунен, дар дасташ тен, ба Тоҷикистон равон кунен. Агар дурӯғ гӯям, рафта тафтиш кунетон. Субҳоналлоҳ, ин ҳаромӣ моро ба куҷо оварда расонид. Боз тамоми ҷавонмардо, тамоми мардуми бечора зери шаллоқу шаттаи аскару афсарони рус ба қарор доранд. Ин пирхуки ҳаромзода ин корро ҳал намекунаду меравад, худаша саги калон мегирад, дар Амрико унҷа ба суханронӣ мекунаду мардуми тоҷика экстремисту террорист мегӯяд. Ту пирхука ҳоле мо дар кунат чӯб зада аз даҳонат кашида мегирем, инро фаромӯш накун. Ту модар ба хато, ту душмани миллати тоҷик, ту шарм намедорӣ, боз аксатро медиҳӣ ба хоялосонат, баромада кӯчаҳои Душанберо гӯши мардума, гӯши фалака кар мекунанд, ки мо аллакай тамоми аскару афсаронро буд кардем, яъне дигар одам лозим нест гуфта. Имрӯзаш мегирен, муаллимро облава мекунен, муаллимро лату кӯб мекунен. Модараш биромад муроҷиат кард, ки бачаи мана он чунон задем, ки қариб мурдааст гуфта. Ана ҳамун зурҳоро кӯзатон намонем, ку туф даруд гӯем. Муҳаммад Тағоев, ин рӯзо наздик аст. Тамоми миллатро бар зидди шумо тӯдаи авбоши ҳаромзодӣ нотоҷик мо мехезонем. Рӯзи шаллоқу шатта, рӯзи безарар гардондани шумон ҳаромзодаҳо, рӯзи кӯзу дум мондани дар куни шумон чӯб зада аз даҳонатон кашида гирифтан хело наздик аст. Бо анамин пирхуки модар ба хатои ноӯҳдабарои қотили миллати тоҷик ба ном Эмомалӣ, шайтони кофири мутлақа, ки имрӯз тамоми дари масҷиду меҳробро басту ин мардумро ҷоҳилу нодон кард. Имрӯз мебуроянд бо хоялесонаш дар таги навори бародари Суҳроби Одилён ҳар хел гап мезананд, ки шумон Фақат чаро дар бораи риш гап мезанедон? Мардум гӯё дар кайҳон парвоз карда истоданд, шумо риш риш гуфта гаштаед. Пирхуки Раҳмонов, хартаҷовузкуни Раҳмонов 75 сола шуд, сараш саждаро надидааст. Чаро вай олим нашуд? Чаро вай физик нашуд? Ту имрӯз мебирои ришдороя пас мезанӣ, мегӯӣ ки шумо адуми риш гаштагетон, яъне ин кора бас кунетон, мардуми мо олим шаванд ва мардуми мо физик шаванд. Ин пирхуки ҳаромзода, ин хартаҷовузкуни модарбахато сараш саждаро надидааст, биромад сатру ҳиҷоб пӯшоро ҷоҳил хонду, яъне гумроҳ гашта гуфт. Ин чаро физик нашуд? Як инсоне ки на риш дорад, на намоз хондааст, на дар ҳаёташ бисмиллоҳи раҳмони раҳим гуфта бошад. Вақт аз оне ки роғуна боз кард, бисмиллоҳи раҳмони раҳимро фаромӯш кард. Баъд гуфтанд ки эй пирхуки ҳаромзода, инро бояд ту такрор кунӣ, ба ҳамун чиз дар мегирад. Баъд ҳамин гапа маҷбур гуфт ки баъд ҳамун свечаи ҳамун роғуни ҳаромзодае ки имрӯз 35 сол бозо ин миллат на барқ дорану на зиндагӣ доранд. Аллоҳи меҳрубон тарк кунад ки тамоми ҳамин фиребашу фандашу ғораташу дуздиаш барбод равад. Аллоҳи меҳрубон тарк кун ҳамун роғуни ҳаромзодае ки имрӯз ба номи миллату ба коми ин шайтони воқеӣ, ин ҳаромзода ин мардумро фиреб карда гаштааст. Нахуй нужен он роғуне ки ин мардум барқ надоранд, ин роғун, он роғуне ки миллионҳо сомонӣ ин мардуми бечора пул ҷамъ карда доданд. Ин модар ба хато, ин модар фоҳиша, ин духтар ғарри занҷалаб рафту самолёт гирифту мардуми бечораё бо нархи гарон ба Москваву ба Питеру ба Дубаю ба Қабристон билет мефурӯшад, онҳо онҷаҳо парвоз карда мераванд. Чӣ лозим он роғун? Чӣ лозим? Чироқи бобоғӣ барои мо беҳ нест? Ҳоло шумо хаёл накунед ки роғун барпо шавад, шумо соҳиби барқ мешавед. Валлоҳи биллоҳи таллоҳи, имрӯз 3 октябри 2025 то ин ҳаромзода кафан нашавад, то ин пирхукро мо куз намонем бо атрофиёнашу бо оту авлодаш, шумо ҳаргиз ва ҳаргиз соҳиби барқ нахоҳед шуд. Фардо он миллион миллион доллар додагиҳо талаб мекунанд ки ту аввал пули моро те, баъд мардуматро барқ те. Ана ҳамин хел хору залил дар ба дар хок ба сар меравем. Бори дигар такрор мекунам, ана ҳамун роғуна Аллоҳи меҳрубон тарк кун ки ҳамун як ҳатто як парра битонаш намонад, та тупит шавад буравад, ки ин барои мо дар кор нест. Барои он ки ин ҳаромзода 15 сол пеш гуфта буд ки барқ афсона мешавад. Миллион миллион сомонии мардумро дуздиду бурд, самолёт хариду бурд, фоҳишахона рост карду имрӯз мардуми тоҷикро несту нобуду, имрӯз мардуми тоҷикро бероҳаю, имрӯз ҷавонмардои тоҷикро дар бадару хок ба сар кардасту модару хоҳари тоҷикро бероҳа карда фоҳиша карда истодааст. Ин ҳаромзода ба мисли авлоди худашу ба мисли модари фоҳишае ки ин ҳаромиро аз қади роҳ ба дунё оварду, имрӯз ин мардумро мехоҳад ранги авлодаш фоҳишаю ранги авлодаш беномусу бешараф кунад. Субҳоналлоҳи ҷавонмардои тоҷик, бори дигар такрор мекунам, зану фарзандотону хоҳаротону духтаротон дар хатар ҳастанд. Валлоҳи биллоҳи таллоҳи қасам мехӯрам, ин авлоди ҳаромзода, ин тӯдаи авбоши ҳаромзода ҳаргиз ва ҳаргиз ба мо раҳм накарданд ва нахоҳанд кард. Духтаротонро бероҳа мекунанд, духтаротонро таҷовуз мекунанд, духтаротонро нодухтар мекунанд, обрӯтонро мерезонанд. Баъд ин пуле ки ба сад азобу машаққат дар бадару хок ба сар дар пушти дари рӯзҳо хобен, ба ягон чиз ба кор намеравад. Обрӯи духтаратро, бокирагии духтаратро бо миллиард доллар агар ту харӣ, ман падарлаънаттарин Муҳаммад Тағоев шаҳрванди Тоҷикистон бошам. Инро фаромӯш накун. Ҳаргиз ва ҳаргиз пуле ки ту кор мекунӣ, духтаратро ягон ҳаромзодӣ беномусу бешараф Аллоҳ нишон надиҳад, фиреб кунаду барад ягон таҷовуз кунаду духтареша гираду нодухтар кунад, ин пули ту ба кор намеравад. Эй бародар, ба ватан бояд мо ҳама каса баргардем. Ранги мардуми Непал ин пирхуки модар ба хатои қотилро кузаш монем, дунгаш монем, садҳо миллиард долларе ки дуздидааст барои ин мардум заводу фабрика созем ва дар назди падару модару зану фарзанду аҳлу байтҳо мо кор кунем. Бас аст ғуломӣ, бас аст дарбадарӣ. Лаънати Аллоҳ ба он тоҷике ки имрӯз мардуми тоҷикро даъват мекунад ки пиёзчинию амрикою қабристону балою ба тарбия гута. Аллоҳ лаънаташ кунад. Аллоҳ тобуташро дар ҳамон аз амрикою аз дигар давлатҳо ба Тоҷикистон равон кунанд ки умуман дигар ин хеле хоини қотил пайдо нашавад, ки ин хел хоини беномусу бешараф пайдо нашавад ки гӯяд ки ба амрикою ба англияи қабристон ҳатто модарое даъват карданд кор биёем гуфта. Шумон қотили миллати тоҷик ҳастед. Шумон ин мардумро маҷбур дар бадару хок ба сар кардем ба хотири дусум пули ҳаром, ба хотири ҳамин дунёи фанду фиребу ҳамин дунёи бебақо. Ба ҳамин хотир аз ҳаматон хоҳиш мекунам бедор шаветон, ҳамватанони азиз. Бас аст субҳоналлоҳ ғарибӣ, бас аст дарбадари хокбасарӣ. Шумо падару модар доретон ё не? Ё ҳамаи ту шумо дар кӯдакистон калон шудагӣ ҳастем, ё дар дегдон калон шудагӣ ҳастем ки имрӯз як тета фарёд намекунад ки эй бачам ба ватан баргард гуфта. Субҳоналлоҳ, ба хотири чӣ? Ба хотири пули ҳаром. Кане ки ман он фурсатро дошта бошам ки ман равам ба назди падару модарам, ман равам дастҳою поҳои онҳоро бусам. Вале шуморо падару модаратон ман намедонам барои чӣ фарёд намекунанд ки шумо ба ватан баргардетон. Ман ҳеҷ чизе намефаҳмам. Ин чӣ хел зиндагӣ аст? Ин чӣ хелин яъне пешравӣ аст ки шумо дар назди падару модаратон нестен. Субҳоналлоҳ, имрӯз дар қади роҳ мебуроянд, навор мекунанд. Дар Русия гаштааст, бо Тоҷикистон ба пеш мегӯяд, шарм накарда. Ин чӣ хел зиндагӣ аст? Субҳоналлоҳ. Бояд мо дар назди аҳлу байта мо кор пайдо кунем. Бояд мо ин тӯдаи авбоши ҳаромзоди палидро сарнагун созем. Бори дигар такрор мекунам, валлоҳи биллоҳи таллоҳи, инҳо на нангу номус доранд, на ғайрат доранд, на ҷуръат доранд. Ин ҳаромзодаҳои сабзи ба дасти модар ба хато ҷавонмардои тоҷикро дур дидем ки имрӯз забоношон дарозу имрӯз модару хоҳари тоҷикро ба ҳамин рӯзҳо оварда расониданд. Бояд мо ҳамакаса ба ватан баргардем. Бояд мо инҳоро ба гуфтан нашуд, ба зарби силоҳ инҳоро мо куз монем. Мо инҳоро бо белу каланд, бо санг, бо чизе ки дуруст омад инҳоро мо сангсор кунему ишқилиб ки сарзамина моро аз таги дасти ин тӯдаи авбоши ҳаромзодӣ нотоҷики қотил раҳо кунем. Дигар ягон роҳ намондааст. То кай дарбадарӣ мекунем? Валлоҳи қасам, хонаи даратона аз даст медиҳен. Инро фаромӯш накунед. Ин дарбадарии хок ба сари шумо бошад. Танҳо Тоҷикистони азиза мо барои мову шумо суд мекунад. Дигар ягон давлат барои мову шумо суд нахоҳад кард. Мулки бегона ҳазор зора кунӣ аз мо нест, ҷигаратро ба худо пора кунӣ аз мо нест. Қаҳрамонона зи ҳар офату ҳар осебаш кӯдакаш гириву пуштора кунӣ аз мо нест. Инро фаромӯш накунедон. Ба ҳамин хотир ватан, ватани мо Тоҷикистони азиз танҳо барои як авлоди фоҳишаи дузду ғоратгар нест. Тоҷикистон барои 8,5 миллион тоҷик аст. 1,5 миллион тоҷикро дурӯға навистааст. Дигар давлатҳо бо пул гирам гуфта ҳаромзода. Мо валлоҳи биллоҳи таллоҳи 10 миллион нестем. Мо 8,5 миллион ҳастем. Ана мо 8 миллион тоҷик дар азоб аст ва дигар миллатҳо ӯзбекҳою лақаёи дигарҳо гуфтем ҳама обши 8 миллионем, ҳамватанони азиз. Ана ҳамин 500 ҳазор шахсоне ки камтар зиндагии хуб дорану хоялесони ҳамину, яъне генералу прокурору ғамнияташа дар назар доранд, ҳамоно зиндагиҳошон хуб ва авлоди ҳамоно зиндагиҳошон хуб ва ҳазорҳо домоди беникоҳи ин пирху ки 7 духтараш 70 ҳазор домод дорад, зиндагиҳои анамино хуб аст. Ҳамин 500 ҳазорро бояд мо нест кунем. 8 миллион тоҷик бояд мо аз нав зиндагиро барпо карда Тоҷикистонро баъд ба пеш барем ки валлоҳи биллоҳи таллоҳи як қадам мо ба пеш нарафтем. Як қадам мо ба пеш нарафтем. Буроен ман бо факту далел занг занем, гӯем ки ку пешравӣ дар асри 21 барқ надорем. Газ надорен, субҳоналло, ҷои кор надорен, ҳиччи надорен, ягон чиз надорен. Куҷо ба пеш? Эй мардуми шарифи тоҷик, субҳоналло, бедор шаветон, аз ин тӯдаи авбош натарстон. Инҳо ҳеҷ касанд. Инҳоро ҳама каса мо якдаст шавем, ҳама каса мо ҳамдигарфаҳм бошем, инҳоро куз мемонем, инҳо сарнагун хоҳанд шуд, иншоаллоҳ раҳмон. Ман умед дорам, ки ин миллат маро фаҳмиданд. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракоту. Аллоҳи меҳрубон моро пирӯз гардон, ин тӯдаи авбоши ҳаромзодаро сарнагун ва несту нобуд гардон. Аллоҳу акбар.